Ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали мошинҳои фурӯшӣ курси имрӯза дар рӯи экран. Дар навори имрӯза мо мошинҳои фурӯшӣ ба нархи арзон аз шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон барои шумо пешкаш мекунем. Рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед, дар ин рақамҳо танҳо дар Viber, WhatsApp мошинҳои фурӯшиятонро равон кунед. Касе дар канали мо меҳмон ӯб нашавед, видеоро то охирша тамошо кунед. Дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед. мо бошад навори имрӯзаро сар мекунем. беҳтарин мошинҳои бародаро чӣ хел мошинҳо дар кора бинависед дар комментария. мо ҳатман мемонем дар навори оянда. мегзарем ба якум мошини фурӯшии Daewoo Tico. бисёртар бародаро дар комментария нависта буданд ва мо хоҳиши онҳоро иҷро кардем. соли барои 1995, объем мотор 1.1, сӯзишвориш танҳо бензин, коробка передачаш автомат. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар кони бодом. нархш бошад 13000 сомон, ба рубли имрӯза гардонем 93000 рубл. соҳиб мошин мегӯяд документҳои мошин то 15 январи соли 2021 консонер дорад, бо савдо мешавад. марҳамат, номерош дар рӯи экрани телефонаш занг занед, маълумоти бештара аз худи соҳиб мошин дастрас намоед. мегзарем ба мошини навбатӣ грузовой Tangen. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Хуҷанд. нархш бошад 16000 сомон, ба курси имрӯза гардонем 115000 рубл. 4 баллон нав, мотор 100%. номеро барои маълумоти муфассалтар дар рӯи экрани шумо. мегзарем ба мошини навбатӣ Tangen. соли бароишаш 2008, сӯзишвориш танҳо бензин, коробка передачаш механикай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Турсунзода. нархш бошад 32000 сомон, ба курси имрӯза гардонем 230000 рубл. соҳиб мошин мегӯяд газ задагӣ нестай, хадаҳои нав кардагиай, 4 баллон нав, ягон проблема надорад. харидори аниқ бошад, марҳамат, номерош дар рӯи экрани телефонай занг занед, вариантотонро пешкаш кунед. мегзарем ба мошини навбатӣ Nexi Daewoo. соли бароиш 1996, объем мотор 1.6, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передачаш механикай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш бошад 11000 сомон, ба курси имрӯза гардонем 79000 рубл. номеро барои маълумоти муфассалтар дар рӯи экрани шумо. мегзарем ба мошини навбатӣ Opel Astra F дар кузуфи универсал. соли бароиш 1996, объем мотор 1.6, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передачаш механикай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш бошад 26000 сомон, ба курси имрӯза гардонем 187000 рубл. соҳиб мошин мегӯяд мошин то зоакай, 4 баллони нав, аккумуляторш навай, алиша мешавад. марҳамат, номеро барои маълумоти муфассалтар дар рӯи экрани шумо. мегзарем ба мошини навбатӣ Daewoo Nexi. соли бароишаш 1994, объем мотор 1.6, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передачаш механикай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Бобоҷон Ғафуров. нархш бошад 13000 сомон, ба курси имрӯза гардонем 93000 рубл. хадаҳояш дар ҳолати миёна қарор дорад, аккумуляторш навай, документош то моҳи сентябрай. номеро барои маълумоти муфассалтар дар рӯи экрани шумо. мегзарем ба мошини навбатӣ ВАЗ 2107. соли бароишаш 2003, объем мотор 0.6, сӯзишвориш танҳо бензин, коробка передачаш механикай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш бошад 8000 сомон, ба курси имрӯза гардонем 57000 рубл. номеро барои маълумоти муфассалтар дар рӯи экрани шумо. мегзарем ба мошини навбатӣ ВАЗ 2109. соли бароишаш 1990, объем мотор 1.6, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передачаш механикай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Гулистон. нарх бошад 8000 сомон, ба курси имза гардонем 57000 рубл.
соҳибмошин мегӯяд 4 баллон навай, хадаҳои 100%, моториш 100%. номерош дар рӯи экрани телефона занг занед, вариантатона пешкаш кунед. мегзарем ба мошини навбатӣ. ВАЗ 2110, соли бароишаш 2005, объем мотор 1.5, сӯзишвориш танҳо бензин, коробка передачаш механикае. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш боша 18000 сомон, ба курси имзо гардонем 129000 рубл. 4 баллон нав, мотор, хадаҳои 100%, салончаш тозаи, документош 100%. беҳуда занг назанед, харидори аниқ боша занг зана. номеро барои маълумоти муфассалтар дар рӯи экрани шумо. мегзарем ба мошини навбатӣ. ВАЗ 2112, соли бароишаш 2007, объем мотор 1.6, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передачаш механикае. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Хуҷанд. нархш боша 17000 сомон, ба курси имзо гардонем 122000 рубл. соҳибмошин мегӯяд гази евро 4, рулш гидравлика, салонош приора, самобуфериш зурай. номераш дар рӯи экрани телефона занг занед, вариантатона пешкаш кунед. мегзарем ба мошини навбатӣ. ВАЗ 2114, соли бароишаш 2008, объем мотор 1.6, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передачаш механикае. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Абдураҳмони ҷомӣ. нархш боша 21000 сомон, ба курси имзо гардонем 151000 рубл. ягон опел боша алиш мешавад. бо вариантҳоро мебинем. губка ҳамаш кардагиай, аккумулятори нав, 4 баллони дискаи нав, хадаҳои нав. номерош дар рӯи экрани телефона занг занед, маълумоти бештара аз худи соҳибмошин дастрас намоед. мегзарем ба мошини навбатӣ. ВАЗ 2115, соли бароишаш 2004, объем мотор 1.5, сӯзишвориш танҳо бензин, коробка передачаш механикае. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар ноҳияи 5. нархш боша 17000 сомон, ба курси имзо гардонем 122000 рубл. соҳибмошин мегӯяд мошин дар ҳолати беҳтаринай, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. номерош дар рӯи экрани телефона занг занед, маълумоти муфассалтарро аз худашон дастрас намоед. мегзарем ба мошини навбатӣ. ВАЗ 21099, соли бароишаш 2004, объем мотор 1.6, сӯзишвориш танҳо бензин, коробка передачаш механикае. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш боша 19000 сомон, ба курси имзо гардонем 136000 рубл. мошина документош 100%, 6 моҳи дигаш мондагиай. хадаҳои полни нав кардагиай, баллонош пачка, аккумуляториш навай, ягон проблема надорад. номеро барои маълумоти муфассалтар дар рӯи экрани шумо.